Не доктору. Папа, мама, жилетку. Нодира бинем ва шапшон дем куткаша. Чхе бази баки хсубда. Нодир. Нодир. Мада нигу? Джуни очаш. Ой, асали очаш. ها راو راو شنياك دبي نادير نام نامه نادير نام نامه ها كاني грузовик эй грузовик куда грузовик это грузовик где машинка где машинка машинка где машинка дадаш где а кани машинка дадаш эй, нам машинка, даша машинка мегай, машинка. Рафтим. Духтаро мо соати 3 омада будем, соат 4:30, 5 деста. Короче, садика ҳама заявление навистам, ҳама я уже пур кардам, ҳама я қабул кардан. А 1 декабр мегӯянд ки метавонем биёем гузарен. Леки специалистои ҳама духтарои бояд гузарен, медицинский карточка дошта боши, короче. Ҳозир рафтам записаться кардам наш педиатрда. Рузи вай рузи душанбе миёем мегузарем миёем записаться мекунем барои ҳама врачи специалистое гузаштан ҳозир пеши вай рафтестем барои специальни садика формат кардан унҷа рафтестем ҳозир кани равем бо унҷа чӣ гапа инаи хона намедроя ҳа хона намедрой хулосаи гап рафтем садик дамондем шон заявление навистам тамом не ма хона медром хай нодир хай пока нодир пока бьё будро грузовик, а не грузовик. Рафтим, друге макбачан. Рафтим. Рафтим, нодир. Пока нодир. Духтаро инҷа бегарда ма камтар булочка кардам, фатир кардам дута. Фатирам тайёр шудага, хеле хрустяши хуш омада. Шавад бегарда қуртол мекунам камтарак. Инҷа булочкоима як порсиш пухтестай, ин виям порша. Нои шакар кати кардам. Корика бинем камтар сиёи гашида. Неки качестваш ягон чи на качество не влияет, гуфтам орузо нағзай. Неки вақти ҳама вай корико ҳам хе мешава. Ҳама корико ҳам хе зард мешава. Нака бачаҷон. Азин ма вай кинам. Ира уже кудаку як тарафша хурдан. Булочко магирим инша шакида мемонам. Духтаро булочкои маам тайёр шид, намехал ба маззаи хуш омадан, воздушни омадан. Ҳама вақт ай дрожжи сирхма истифода мебарам. Хел мекунам ки дига дрожжа оқа нағз вай намекуна. Варам намекуна на булочкая. Ин дафъа ман формошам хел дига хелтар кардам. Иноша ози мемонам. Ина духтаро листи диюмам тайёр шид. Мехал булочкои хуш омадай. Гарма какай. Неки шакарша бинен об шида чӣ хеле шида. Ширинаки хуш омадай, ба мазза омадай. Ҳам хел мемонам шава хунук шава. Барои саҳар завтрака гӯем барои субҳонара. Нағза как тайёра как хушрӯ места. Бинем ози кам гарҷоб боша морозилник да нимша 6 дона аим заморозить мекунам 6 дона айваюш. Ин бачаи ман мандарина гирифта.
кузов ждабор када исе бурда исе овардисе. Амихел аз дертар шаҳарам ирӯзай кор мебиёянд. Насиб иншоаллоҳ ки наздики омаданашон шид. Мехоҳам камтарак хуртовча тайёр кунам ба фатири кадагим, яъне нимташа камакакша кунам. Кӯдакоя овқотчона додам, камтар овқоти обеди набуд. Бо булочка хӯрдану сметана хӯрдан, сер шидан накунина хоб мекунам азӣ. مصحف بسوز و آتشان در کعبه زن ساکنی بتخانه باش و مردم آزاری مکن 100 مسجد و 100 مدرسه آباد کنی 100 بنده به زر خریده آزاد کنی 100 روز روزه گیری و شب به نماز زان به نبود که یک دل شاد کنی یک دل شاد کردن خیلی ثواب بزرگ داره از اینجای خدا میگن دل به دست آر که حج اکبر است از هزاران کعبه یک دل بهتر است کعبه بنیادی خلیلی آذر است دل نظرگاهی جلیلی اکبر است یعنی دل شاد کردن یک انسان خرسند کردن خیلی ثواب بزرگ داره اما تحقیر و آزار دادن غمگین کردن هم خیلی گناهش بزرگ است برادر عزیز بزرگوار. салом алейкум дӯстони азиз. дар ҳамин мобайно видео мехоҳам ягом чизи ваямонам ки гӯш кунен, ягом чи гӯем савоб гирен шумоям маям. дар иҷа рӯзи дигаҳай додарам билет гирифтай, телефон кадак шавҳарам ки ҳамахел билет гирифтай пага мерава. мадинаша қуртов накардума, хостум ябора пага абед дакунам. додарама ябора файрод кунем, шинем якҷоя қуртов хӯрем. во ҳамаи хати додарам дига кай мебиёя, дига шаҳрда кор мекунад. додари ман инҷа парвариша гирифтанӣ омадагӣ буд, ай тоҷикистон омадагӣ нестай. чӣ халак медони раҳо маҳкам ай тоҷикистон рафтанӣ буд. додарон рафта натонист, як 3 сол шид ба фикрам рафтагӣ нестай. мо ҳар сол рафта меомадем, як моҳ 3 ҳафта ҳамхе меистодем. додарам рафтагӣ набуд. додарам ака ҳамин сол план дошт ки мерам ки нарафтанаш нашид, раҳо маҳкам шид. ҳамхел дӯстони азиз, дар инҷа қуртов тайёр кардастам ки якҷоя шишта додарам кати шавҳарам музеяи кор мебиёянд, шишта абед мекунем. додарма ҳиҷо рафта намудам. ҳамон рӯзе ки омадагӣ буд, ҳамон рӯз то бегаҳа камтарак шишта бурафт пеш ҷурош, ҳамҷо дадақати ҷурош истодагӣ буд. гуфтам хай ҳами пешай рафтанат биё ақаллан то бегаҳа шинем ҳаминҷа. мақсад ма ягом чизи ба маза кунам, шинем якҷоя хӯрем, гап занем, шинем. гуфта вайш кардам, омад гӯем барои ҳамин имрӯз ака то бегаҳа қатимон мешинам. хе кӯдакоям ёд кардиян тағошона ҳамин қатиш бозиву нағмаву девонагарӣ исупару усупарам хеле кардастам ҷода. инам хел қуртовам тайёр шид дӯстони азиз. ҳозир мебарамма дар унҷа дар сахон парофтагиём, дар замин дар хона дар сахон парофтагиём, дар унҷа мешинем. барои ки устол майда чай намехинҷа ҳама чиз ҳам кӯдакои майда ки ҳастанд неудобния, намедонам ман вообще да устол да болои стол шита устолда нағз намебинам шитана хӯрдана. инҷа дахостам шумо да видео кунам, баъд мегирам мебарам. ҳамаша дар унҷа мешинем, ба ҳазур суҳбат карда мешинем хӯрда. ҳамхел дӯстони азиз, озир баъд аз абед ака бегаҳта ягон чизи дигаам, ягон чизи ба мазаҷа тайёр мекунам. ман дар қуртовам таплёни масла хазаюшка меандозам, об кадагиш ҳастай таплёни ҳамуша меандозам, натуралния ба мазаҳай. дӯстони азиз, иҷада бегаҳ шидак. ман бегаҳта камтар камхале гӯшбирён кардам, самбуса кардани будам. рости гап самбусая чӣ халак медонем корш бисёрай, вақтам кам буд. барои ҳамин ҳамахел гирифтам камтарак гӯшбирён кардам, салат тайёр кардам. ҳамахел дӯстони азиз, гӯшбирёнам тайёр шудага. инҷа булочкаҳои пухтагии ман намедонистам ки додарам мерава. рости гап ягом чи ба маза тайёр мекардам, ягом чи мепухтам. инам як ки гӯем неожиданно шид гӯем.
ҳамин хел бисёри бадам наистод гӯем ин 3 рӯз истод бо амурам қати ошнош да уҷа қати ҷурӯҳош да квартира буд. ин хел авқоти мо ҳам тайёр шуд дӯстони азиз. раҳмат ки видеои моро то охираш тамошо карден. раҳмат ки моро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед, фикрҳои нағзи худтона менависед дар таги комментария. ҳаматонро раҳмати калон. мо рафта мешинем, суҳбат мекунем. медонам ки бисёриё ёд кардагиянд фарзандои падаршона, додарошона. худоҷон ҳаматона ба орзуотон расона, ба дидори фарзандои падартон расона. моям имсол тоҷикистон рафта натонистем, хеле зиқ шидем. хай насиб иншоалло ки то баҳора, то гарм шидан, то тобистона раҳо яке кушода мешава, мерем ба дидори падару модар, ба дидори фарзандои падар рафта мерасем. бо унҷа да акам аста, гӯем хоҳарам, бояду дари дигар хайда хизмат дорам. ҳамин хел ваёшам хеле ёд кардагиём. дар ин ҷо видеои имрӯзаро ба анҷом мерасонем. дӯстони азиз, раҳмат ки тамошо кардем то охира. то видеоҳои оянда сарбуланду хонаобод бошед.